ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшоҳи соев. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар зери навор нависед. дӯстони азиз, ба шумо тавсия метам номрои болаи экрана ки шумо ҳар вақти хоҳед занг зада барои худтон билети арзон дастрас намоед. инак шурӯъ мекунам ба як хондани қисса. сафар кардан барои хиёнат. номи қисса: мусофирӣ барои хиёнат. зиндагиномаамро бо буду набуд ба қалам оварданӣ нестам, аммо таъкид месозам ки рӯзгори тинҷу осуда доштам. замоне худро ба чор тараф зада, вазифаи шавҳариро барои зан, падариро барои фарзандон адо мекардам. аз чизе танқисӣ намекашиданд. гумон доштам ки ҳамсари дӯстдоштаам ҳам нисбатам вафодор асту ҳамин тавр маро дӯст медорад. аз куҷо медонистам ки ӯ паси шавҳар рӯ ба кӯи беномусӣ оварда будааст? ба куҷое мехост иҷозаташ медодам. матои охирон баромадаро харида медодам. хулас, чун шоҳзани афсонавӣ зиндагӣ дошт. ман ки ӯро ба тамоми ҳастиам дӯст медоштам, фикри бевафоӣ ҳеҷ гоҳ ба гӯшаи хаёлам намеовардам. ҳарчанд занону духтарони диданиву соҳибҷамол гирдам парвона буданду ба як ишораи каминам барояшон басанда буд. дар тӯли 15 соли зану шавҳарӣ боре ба ӯ гапи сахт назада будам. соҳиби 3 фарзанди дустрӯяк будем. орзуву мақсадҳои зиёде доштем. афсӯс аз оне ки тақдир ба мани бераҳмӣ карду дар нимароҳи зиндагӣ дилу рӯҳамро шикаст. оне ки бароям ҷон буду зиндагиамонро аз ҳастии ӯ иборат медонистам. ба саҷдагоҳи ишқи мо қадами ифлоси нопок гузошт. ҳоло он ки дар вақташ мо дӯстдошта хонадор шуда будем. модару падарам ба издивоҷи мо зид буданд. гуфтанд ки аз хоки пасту аз авлоди бадном шуда зан нагирам. гӯш накардам. оқибат дуои онҳо маро гирифту ба ин рӯзи сахт гирифторам. барои мард зан номусаш ба ҳисоб меравад. гулноз бошад, гӯё бо ин рафтораш қомати маро шикаст. сари баланди маро назди дӯсту душман паст кард. аз ин рӯз мурданам беҳтар аст. тӯли 3 сол ӯ бо марди ҳамсоя ки як ошёна паст зиндагӣ мекунад ишқбозӣ мекардасту ба ғайра аз ман ҳама бохабар буданд аз аъмоли зишти занам. 3 сол ба гуфти худашон онҳо ошиқ будастанд. марди ҳамсоя оиладор асту соҳиби 7 фарзанд мебошад. аз ман пул гирифта ба ӯ медодааст. ҳамсари ӯ ҳам ҳарчанд хабардор аз ин хиёнати шавҳараш бошад, ҳам ба хотири пул чизе намегуфтааст. ҳатто фарзандон ҳам медонистанд ошиқиҳои модарро, вале аз тарси ӯ ба ман даҳон намекушоданд. ҳамсарам хонаеро дар маҳаллаи Зарафшон ба иҷора гирифта рӯзҳои муайян бо ошиқаш мулоқот мекардааст. рӯзе дар чойхонаи роҳат ҳарду онҳоро дар сари хӯроки нисфирӯзӣ дастгир кардаму ҳақиқати ҳолро аз Гулноз бо исрор пурсон шудам. ҳа, ман Шералиро дӯст медорам. чӣ гуфтаам метавонӣ? ин мард ба ман маъқул аст. эй худои замину осмон, чаро вақте ки ӯ ин суханро ба забон меоварад маро кар накардӣ? замину осмон пеши чашмонам чарх заданд. зери шатаву мушт гирифтам ӯро. ба милиса баёнот навишта маро тӯҳматҳои зиёде карда, ман дастамро бо хуни ин ҳаром олуда накардам. худо ба чунин занҳо дар он дунё ҷазои сахтеро муайян кардааст. ҷавобашро назди хешу табор додам. аз падару модар дуои нек гирифта
ба сафари Русия баромадам. аз айёми кӯдакӣ ба касали қалб гирифтор будам. баъди ин воқеа якбора аҳволам бад шуд. кӯшиш мекунам ки дар бораи ӯ фикр накунам, вале намешавад. доим дар пеши назарам аст хиёнати кардаи ӯ. гумонам ки аз хиёнат дида чизи мушкилтаре дар зиндагӣ вуҷуд надорад. матлаб аз навиштаи ин ҳаётам он аст ки занҳои азиз ҳаргиз бахти худро олудаи шаҳват насозед. зиндагӣ бе ин ҳам кӯтоҳ аст. онро бо рафторҳои зишти худ боз ҳам кӯтоҳтар насозед. дӯстони азиз, фикри шумо. агар мушкил набошад, дар зери навор нависед фикрҳоятонро, то ки ман хонам аз навиштаи шумо чизе ба худ гирам. худованд ёру мададгори шумо бошад. бо салом, шаҳриёр мусофир. хайр, то наворҳои дигар шабакаи моро дастгирӣ кунед, ранги ҳарвақта обуна шавед ва лайк монед. то наворҳои дигар. худо ҳофиз. рафт қалбам пур дардам, ба яди дидани рӯи ту ман девона мешам. дилтангам бо дили сардам, маро дур аз канорам, охир ман девона мешам. азизам чашмакот масту махмур аст, дили ман носабур аст, дили ман носабур аст.